Салом алайкум, бародаро, дӯстон ва подписчикои канали Қурбонов, хуш омадед ба канали мо. Бародарои азиз, дар имрӯза видео нархҳои мошинҳо аз вагон мешавад, ки бисёри бародаро хоҳиш карда буданд. Видеоро ҳама каса то охира тамошо кунед, лайк монед ва касоне ки обуна нашуданд, ҳатман обуна шаванд. Дастгирии шумо ин пешравии мо мешавад. Саломат бошед. Дӯстони азиз, ширкати мусофиркашонии Транс хизматрасониро барои гузаштан аз сарҳад пешниҳод менамояд. Хизматрасонӣ аз шаҳрҳои Москва ва Санкт Петербург пешниҳод карда мешавад. Агар хоҳед, ки корҳои мигратсионии худро аз нав барқарорсозӣ кунед, метавонед ба ширкати Мусофир Транс занг занед ва мо дархостҳои шуморо иҷро мекунем. Барои мусофирон тахфифҳо пешниҳод менамоем. Мана Мерседес Е класс. Ма тарафҳои мошина нағз ба навор мегирам. Мошино мошинои нав ҳастанд. Ба навор мегирам. Мерседес Е класс. Салони Мерседеса ба навор мегирам. Новый система объекташ. Хоб, додарҷон, ком выпускай, кадом выпускай, солаш ком? 2004. 2004. Ҳуҷҷатош? Ҳуҷҷатош ҳамаш хойдавӣ. Яксола ҳуҷҷат дорад. Мотораш? Мотораш 2.4. 2.4. Газ, бензин? Бензини холӣ. Бензини холӣ. Чанд сум? 85 000. Агар қизи харидорӣ кунам, боз муомила мешавад? Муомила мешавад. Раҳмат, саломат бош. Савдогар бошам, муомила мешавад. Номери телефон? 937 71 17 74. Саломат бош, зангат мезанам, муомила кунем, иншолло. Ва номери дигар 88 4 3 0 70. Саломат бош, занг мезанам, муомила кунем. Тойота Кемри. Мана Тойота Кемри. Ма ҳамаи тарафҳои мошина бор мегирам. Дар хоҳиш кардам, бор бигирем. Тойота, мошина, ина мошина мегирам, мошина. О, мошина яда клин дорем, суратш бигирем. Дарш кушодай, салонша бигирам. Тойота салони Тойота. Коробка. Пажо. Хуб, ку додарҷон, ин мошин ком солай? 2010. Хуб, соли 2010 мошин. Хуб, нозада мошин, мошини вагон, ане? Made in America. Америка. Хуб, моторш чанда? 2.5 СК. 2.5 СК. Хуб, газ, бензин? Бензини холе. Бензини холе. На омадага. Ҳуҷҷатош? Ҳуҷҷатош яксола. Яксола ҳуҷҷат аст. Чанд сум? Гап мезанед. Не нархша бугӯ ки мо 100% нарх. Хуб 130 000 қизи харидорш пайдо шид, муомила мешавад. Хуб номери телефон хуб 28 70 88 84. Раҳмат, саломат бош, занг мезанам, муомила кун. Мерседес сечка. Мерседес сечка. Додарам шаҳри Душанбе овардааст. Ҳамаи тарафҳои сечкара ман Мерседес сечка. Миллион сар кувая? Мерседес сечка. Дарш кушодай? Хуб, салони Мерседеса як навор бигирем. Торпеда. Она коробка. Коробка автомат. Тамом. Скамейкой пеш. Ақиб. 1, 2, 3, 4. Куто дарҷон? Ком выпускай? Солиш 99 таго. Хуб, соли 99. Ҳуҷҷатош? Объёмаш ҳуҷҷатош тонировка 1 сол. 1 сол. Техосмотра 6 моҳ. Мотор? 2.8. Объём 2.8. Газ, бензин? Бензини холӣ. Бензини холӣ. Чанд сум? 80 000 савдо мешавад. Боз муомила мешавад? О, бале, бале, бале. Номери телефон? 92 92 807 807 80 80 77 77. Раҳмат, саломат. Полный наворот. Занг мезананд, муомила кунед. Opel Astra G. Opel Astra G Caravan. Ҳамаи тарафҳои мошина наз, баровар мегирам. Мошино состояниешон мошинои нав ҳастанд. Opel Astra G. Дарш кушодай таға салон ша бигирем. Салон Astra G. Мегирам. Хуб, мана торпеда. Руловой. Объектиш. Хуб. Салон. Мошин состояниеш нағз, мошинои нав. Пурсоншам инҷо солаш. Ту тағоӣ ком солай? 2003. 2003. Ҳуҷҷатош? Ҳуҷҷатош 8 моҳа. 8 моҳа ҳуҷҷат дорад. Мотораш? Мотораш инжектор. 1.6. 1.6 инжектор. Газ надорад. Бензин. Бензини холӣ. Чанд сум? 50 та. Қизи харидорӣ кунанд, муомила мешавад? Боз муомила мешавад. Номери телефон? 918 918 66 52 01. Раҳмат, саломат бош. Занг мезананд, муомила кунед. Иншоллоҳ харидорӣ мекунанд. Hyundai Elantra. Hyundai Elantra. Ҳама тарафҳои мошина ман нағз ба навор мегирам. Мошин мошини нав. Шумо аҳамият бидиҳед. Ҳама тарафҳои мошина ман нағз ба навор мегирам. Сира. Элантра. Дарш кушодай додарҷон. Салонша як бигирам, салонша. Хундай Элантра, салонаш. Пробег. Коробка автомат. Хундай Элантра. Кадом сол ай додарҷон? 2012. 2012. Уҷатош? Ҳуҷҷатош фақат ози растамошка кардагай тамом. Растамошка кардагай тамом. Хоб, мотораш? 1.8. 1.8. Бензин? О, фақат бензин. Бензини холи. Чанд сум? 97 ҳазор. Агар қизи харидорӣ кунам, муомила мешавад? О, насиб мешавад. Боз муомила мешавад. Номери телефон? 93 141 00 07. 93 141 00 07. 501 Раҳмат, саломат бош. 05 Занг мезананд, муомила кунем, иншоалло. Тойота Кемри. Тойота Кемри, ана мошини нав, солаш 2008. Ранги сиёҳ. Бародар хоҳиш кард, ки навор бигир. Тойота Кемри. Тойота Кемри. Тойота Кемри. Хуб. Ҳами дарша додарҷон, элак салон шаяд навор бигирам. Хоб, мана ролагои. Хоб, торпеда. Коробка автомат. Мошино мошинои наванд. Хоб. Хоб. Чуноне ки маърифӣ кардем, хоб, ҳамин Тойота Кемри, хоб, выпускаш соли 2008, Европа, хоб, мотораш чорай, ҳуҷҷатош яксола ҳуҷҷат дора. Хоб, номери телефонаш 97 36 44 44. Хоб, нархаш 105 ҳазор, боз муомила мешавад. Нархаш 105 ҳазор, боз муомила мешавад. Opel Astra G. Opel Astra G. Мошин. Бор мегирем. Мошин, мошин. Наван. Ин мошини Астра G-ра салонш ози ба навор мегирем. Торпеда. Ман съёмкаш кесам, онам бачака пурсина. Охе, қимат ина биёзи, ман мепурсимш, чақчақ мекунем чанда. Меоям, меоям, мия, мия, биё. Ком выпуска гуфти 2003? Хоб, 2003. Ҳуҷҷатош тонировкаш яксола. Мотораш 1.6 инжектор. Чанд сум? 56. 56 ҳазор. Қизи харидорӣ кунам, боз муомила мешавад? Мешавад. Боз муомила мешавад. Номери телефон? Номери телефон 907 36 44 44. Занг мезананд, муомила кунем, додарҷон. Пеши як гурӯҳ бародарон ман Опел Зефира хоҳиш кардам. Бисёр мана свети фасонаш Опел Зефира хоҳиш кардам. Мошина ҳамаша нағз. Додарҷон, дар шелай камера, дар шелай салома бигирам. Дар кушода боша, ози ман салони хоб Опела мегирам. Хуб, руловой система, хуб, торпеда, мошин, мошини нав, состояние ш бисёр нағз. Ҳозир пурсон мешавем худи шофёр. Ку додарҷон, ком солш, ком солай? Соли 2000-ум. Ҳуҷҷатош дора? Яксола ҳуҷҷат чанд қа? Ай, ҳуҷҷатош яксола ҳуҷҷат ҳаст охи, а? Ҳуҷҷатош ҳастанд охи яксола. О, ина печать зади, чиёш ҳамаш ҳаст. Хуб, моторш чандай? 1,6, не? Хуб, газ, бензин? Не, бензини холӣ. Бензини холӣ. Чанд сум? 42 000. 42 000. Қизи харидорӣ кунам, боз муомила мешавад? Мешавад. Номери телефон? 919 19 67 85. Хуб, 919. 19. 19 боз? 67. Раҳмат, саломат бош. Зангит мезананд, муомила кунем, иншолло, хайр дорем.